таъмини самту талаботи омодагӣ ба давра омили муҳими фаъолияти самарабахшу мунтазами соҳаҳо дар тирамоҳу зимистон мебошад. Дар ноҳияи Ҷаббор Расулов соҳаи иқтисодиву иҷтимоӣ бо мақсади амалӣ намудани қарорҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ва раиси вилояти Суғд то ин марҳила чорабиниҳои омодагӣ ба тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024 бо андешидани тадбирҳои мушаххас ба роҳ монданд. Дар ҳамаи муассисаҳои соҳаи тандурустиву маориф ҷиҳати таъмини босамару мунтазам кору фаъолият дар давраи тирамоҳу зимистон ситоди кори таъсис ва нақша чорабиниҳо пешбинӣ ва тибқи он омодагиҳо ба роҳ монда шуданд. Омода намудани шабакаҳу таҷҳизоти гармидиҳӣ дар муассисаҳои таълимӣ омили таъмини кору фаъолияти кормандону мутахассисони соҳа ва тарбиятгарандагон аст. Дар соҳаи маориф яъне муассисаҳои таълимиву тарбиявӣ самту талаботи омодагӣ ба давраро бо назардошти ҳаҷми меъёрӣ, масалан маводи сӯхти ангишсанг иҷро намуданд. Дар 42 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 19 адад муассисаҳои томактабии ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷиҳати омодагӣ ба мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024 735 тонна ангишт ва 276 метри куби ҳезум харидориву захира карда шудааст. Дар маҷмӯъ дар соҳаи маорифи ноҳияи Ҷаббор Расулов 72 адад буххона мавҷуд буда дар синфхонаҳо беш аз 700 печҳои бухорӣ дар давраи зимистонгузаронӣ истифода мегардад. масъулину кормандони соҳа омодагии ҳамаҷониба ба давраи зимистонгузарониро ки аз 15 ноябр шурӯъ мегардад ба соҳаи муҳими иҷтимоӣ соҳаи маориф хеле муҳим мешуморанд. ҳамчун як омӯзгор, ҳамчун як роҳбари синф мо омӯзгорон ё умуман муассиса бо дастгирии волидайн, бо дастгирии буҷаи давлат барои мавсими зимистонгузаронӣ пурра омода ҳастем. Зеро ангишт, хезум барои гузаронидани мавсими зимистон захира гардонидаем. барои ҳифз намудани саломатии хонандагон шишабандӣ тамоман муассиса аз шишабандӣ бароварда шудааст. дар муассисаи мо 1311 нафар хонанда таҳсил гирифта он захираи ангишсанг ва он захираи хезуме ки мо ҷамъ овардаем бемалол мавсими зимистонгузарониро дар шароити хубу фароҳам гузаронида метавонем. беморхонаи марказии ноҳия ки бо дастгириву маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия дар асоси таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомилрахмон биноҳои шӯъбаҳои беморхона таҷдиду азнавсозӣ гардида имрӯз марҳила ба марҳила аз таъмири куллӣ бароварда мешавад ва шароитҳои босифату меъёрии хизматрасонии тиббӣ дар ҳамаи фасли сол аз ҷумла тирамоҳу зимистон фароҳам мебошад. ҳамаи шӯъбаҳои беморхонаи марказӣ ва 3 беморхонаи минтақавӣ барои фаъолияти мунтазам дар давраи сармо омода карда шуда 160 тонна ангишт ва 20 метри мураббаъ ҳезум захира карда шудааст ва ба давраи зимистон бо гармии мӯътадилу меъёрӣ табобатгирандагон таъмин карда мешаванд. таҳти таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд омодагӣ дар давраи иҷроиши талаботи зимистонгузаронии солҳои 2023-2024 шаҳодат медиҳад ки масъалаи мазкур хеле муҳим аст. бо захираи маводи зидди лағжиш, таъмири техника ва сӯзишвориву омода намудани ҷойи кори кормандон масъулини муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия барои мавсими зимистонгузаронӣ омодагӣ диданд. ба мавсими тирамоҳи зимистон 2023-2024 дар асоси фармоиши вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фармони худро бароварда нақша чорабинӣ таҳия карда шуда стод ташкил шудааст. захираи маводҳо аз он ҷумла маводи зидди лағжиш 380 куб, сӯзишвори дизели 2000 литр, ангишт 5 тонна ва хизм 4 метр куб ба нақша гирифта шуда имрӯз ин маводҳо пурра захира шудааст. 6 адад техника имрӯз аз таъмир бароварда шуда ба мавсими зимистон омода мебошанд. то марҳилаи тадбирҳои омодагӣ ба тирамоҳу зимистон муҳлати кам боқӣ мондааст ва албатта оғози давраи сармо нишон хоҳад дод ки ташкилоту идораҳо то кадом андоза ба иҷроиши қарорҳо ноил гаштанд. барои давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024 талабот дар муассисаҳои маорифи вилоят ба ангишт 17193 тонна ва ҳезум 8104,3 метри куб муайян шудааст. дар муассисаҳои нигаҳдории тандурустӣ бошад захира намудани 5163,3 тонна ангишт ва 1431,6 метри куб ҳезум ба нақша гирифта шудааст. дар ин самт дар соҳаҳои маорифу тандурустии шаҳри Панҷакент бо мақсади бемушкилӣ сипарӣ намудани тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024 тадбирҳои муҳим амалӣ гардиданд. тавре масъулони соҳаи тандурустии шаҳр иттилоъ доданд, то ба имрӯз дар 22 муассисаҳои сохтори госпиталӣ 280 тонна ангишсанг ва 103 куб ҳезум захира гардидааст.
ҳоло дар сохтори госпиталии шаҳри Панҷакен 1245 кат барои беморон мавҷуд буда, қисме аз беморхонаҳо ба системи ягонаи гармидиҳӣ таъмин ҳастанд. дар муассисаҳои тиббии шаҳр дастгоҳу таҷҳизоти муосир ворид ва мавриди истифода қарор гирифтанд, ки барои ташхис ва табобати беморон кӯмаки хуб мерасонад. طی 2 سال اخیر در مؤسسه تبلیغاتی شهر پنجکن یکچند تجهیزات طبی وارد گشتند، از آن جمله از طرف وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان با غمخواری به واسطه پیشوای ملت محترم مومنی رحمان تحفه‌های ارزنده‌ای که برای بیمارخانه مرکزی دسترس شده است و این روز به استفاده داده شده است. 4 ماشین یوری تجلی، 1 عدد دستگاه رنگین، 2 عدد دستگاه تشخیص اولتراسادا و 1 عدد برونکوسکوپ که به بیمارخانه مرکزی دسترس شده است و امروز برای баланд бардоштани сатҳи сифати хизматрасонии тиббӣ истифода бурда мешавад. ҳоло дар шаҳри Панҷакен 136 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 19 кӯдакистон мавҷуд буда, дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ беш аз 19 000 нафар толибилмон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. дар кӯдакистонҳои шаҳр низ шумораи зиёди кӯдакон ба таҳсилоти домактабӣ ҷалб гардиданд. тавре иттилоъ дода шуд, дар соҳаи маърифи шаҳри Панҷакен барои бемушкилӣ сипарӣ намудани тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024 2052 тонна ангишсанг ва 2300 куб ҳезум захира карда шудааст. масъулони соҳаи маърифи шаҳри Панҷакен кӯшиш доранд, ки бо омодагиҳои ҷиддӣ ва ба роҳ мондани роҳу усулҳои фаъоли таълим ба натиҷаҳои назаррас ноил гарданд. дар шаҳри Панҷакен 136 муассисаи таълимӣ вуҷуд дорад. 19 муассисаи томактабӣ мавҷуд аст. дар тамоми муассисаҳои таълимӣ дар тирамоҳи зимистони 2023-24 омода ҳастанд. нақшаи ангишти мо 2052 тон ангишт ва 2052 куб ҳезум мебошад, ки аз ин 2052 куб ҳезум 100% اجرا شدگی و انگشتنامه 2052 تن انگشت دسترس کردیم و با مؤسسه‌های تعلیمی تقسیم کرده داده شد و ما و تیرماه زمستان 2024 آماده هستیم. маврид ба зикр аст, ки соҳаҳои маърифу тандурустӣ аз зумраи самтҳои муҳим дар мамлакат ба шумор рафта, тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ маҳз бо ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру деҳоти Панҷакен даҳҳо муассисаҳои замонавӣ сохта ба истифода супорида шудаанд. бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтани иншооти ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ имкон дод, то сатҳи хизматрасонии тиббӣ баланд ва савиии дониши толибилмон хуб гардад. Усайли Шарифзода, Шоира Мубинзода, шаҳри Панҷакен, Ахбор.